методи delete көркүни барои көркүни сабти ҷорӣ пешбинишуда аст. Ба формаи фрн data тугмаи фармоишӣ гузоред. Ба хусусиятҳои name ва caption қиматҳои cmd delete ва удалид записро бахшед. барои тугмаи нав коди барномавӣ дохил кунед. Date 1 нуқта record set нуқта delete сатҳи дигар date 1 нуқта record set нуқта move next проектро сабт кунед. барномаи маълумотро ба кор сар диҳед. бо воситаи тугмаи элементи date 1 сабтеро интихоб кунед ки шумо онро кор кардан мехоҳед. тугмаи удалид записро бахш кунед. барнома сабти ҷориро кор мекунад. бо тугмаҳои добавить запис ва удалид запис андешо гузаронед. баъд барномаро бо пахшкунӣ ба тугмаи выход ба охир расонед. ба монанди методи add new методи delete ба худи элементи date тааллуқ надорад. он ба хусусиятҳои record source data тааллуқ дорад.